ҳаматон бачаҳко як бори дига омада. Ассалому алайкум. Запис рафт. Ирӯз батли нолограмму десантура маълум мешавад ки байни ҳамин одамо ки победител мешавад. Барои ҳамин сабаб мо эфир кардагем. Дар эфир аз соати 6 то соати 9 ҳаштагем. 10 минути эфир чиз шидестай. 10 минути эфир дар мо запис мекунем. Барои мако илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам кадоми гол заданин тестар бизанем ки мо уже чӣ хеле ки дидем, чӣ хеле дидем ки тай мондагим ровна 10 минут пас пли ягонта ман қабул намекунам дига. Барои ҳамин сабаб ако илтимос биёй ма дар гап намонем. Ина тай мондагимам 8 минут дига мондаги. محمد جون دوست kazansa o zaman gitmezem şeyine. O zaman hiç o zaman gitmezem şeyine. ҳам Зиберта ҳисока ҳисам брат, ҳам Тинкофта брат, ҳам Маша ҳисока ҳисам. Ha, o zaman gider. Кем? 2000 Nolgan olsa ba Tasnim Azor İslam da bizim. Ина 2000 нолграмм. Ду ҳазор. Ина 40 буд 2000 задамаш 60 шид. Bunu İslam dur Tasnim Azor. Ма будро ки наметонам. Инаи Зибер 2028 насиб. чанқа? 2028. Инаи 7500. Ина намхелай. ҳозир набояд дига бо мен бинам дар эфир нишон метавонам кард. Короче бачаҳко тайми каме баъд мон ҳаматон хоҳиш голо заданӣ бошен, тезтара голос бизанен. Десан 0 грамм 63 из Сбербанкай обновить мекунем. Да Тинков 54 117 и 0 грамм ай бачако. Тинков десант 18. Ина 18. овозош мои биё иҷа. Киҷон уже запис рафтесай. Овозотони биё брат. Десант будам. Десант чанде? 212 230 и десантай. Акай ки 117 будам 0 грамм. Акай 0 грамм 117 бачако. Ana ki defa bodyguard sen mahkum garip bavcı bani mekin ki çanta gidip. И дафа шан? Defa şpal. бачако тайм ина тайм рафтестай ҳамагӣ ай 5 минута кам монд. 4.5 минут мондай. Илтимос кадоме ки гол заданен тезтарак бизанен. Ки баъди ҳами мо уже дига қабул намекунем. Баъди ҳами ягон чиза қабул намекунем. Агар хост 100,000 партоӣ қабулш намекунем. Илтимос ки ман наефора ки лишни бо гап бизанен. Ина 4 минути дигаш монд.
و 112 участники гуфтеси ку ака ма даму дина пареран гуфта будим, ма тара гуфта будим ки участник одамое ки медонанд менависанд ва ё голос наметиҳанд, просто дар Сбербанк медонанд менависанд ва ё просто участникоянд ки медонанд менависанд. Аввай голос наметиҳанд, просто медонанд менависанд. Аиҷада гуфта будем ку акае ки дар ҷа шота нигоҳ ку участник чӣ хел мебурояд, ба сабабе ки дар Сбербанк бисёри баъд уведомление мебиё мебурояд хица кади ака. хай бародарои кадоме голос дорин, ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон, нашод галасавани, нашод гап хабар, ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон ака. ман ула голос ҳисоб кардам. Не, вай голос нестай ака Алишер, вай голос нестай. Ман шуморо дина ба фикрам ки 4 рӯз пеш гуфтам ки участникҳо метавонанд бубуроянд. Барои кадом сабаб? Ба сабабе ки ҳамин дар вақте ки дар Тинькофф Сбербанк медорӣ менависӣ, дар Сбербанк медорӣ менависӣ, И бахабапиш бапиш гапамон хамиш хамиш бахати в террорист душманота басигарми гайти хороший шлали. Хороший никто не любит бахать чихак дари телефоне марами партай чихак дари марами зани. участник. бародаро, бачаҳако, инам У телефон чиски тема маҳкам. 2 минут дига мондай. Ва кадом 500. Акай бахай чисто барой хтай десентурара могу в табдм батл дает те боша кати дали шоши шагибдин голосование рафтис табеде гапт на дорм. гап нест ака, ҳазор раҳмати калон. ҳазор раҳмати калон ки Телефон тема қадр кади, ҷойҷ маҳкам. Навам вақт. қадр кади голосмон вай кади данҳат зади. ҳазор раҳмати калон. бародаро, корочи инам гуфти ҳамо комментаторо пазадӣ меган, Чиз? пазадӣ 1 минут дига монда меган. Корочи 1 минут дига, ина 1 минут дига монд. Тамом уже чанд тай ки метонем гол зада, то ҳамон вақта метонем гол зада. Чанд вақте ки метонем 1 минут кам монд. Агар ими 0-0 шид бачаҳако бовар кинем, намекунам пулотона қабул. илтимос мекунем то ки ҳамира наблюдат кунед. Тамом дига Сбербанк дам напартоем пул. Ина бачаҳако не барои калям партоя, на барои чи билама телефон истишон дустам. Ина бачаҳако 30 секунд, 29, 28, 27, 26, 25. ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон ки барои дастгиритон кадоме ки голос дод, ман гапто надорум. Дайхали батли грандиозни действительно камай голос неки ҳамиш дам. ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон ки комментария нависен, гап хабар нависен, галасавани мо бародаро. Тамом, стоп. Всё, стоп. 0-0 шид время, тайм. Ина чӣ хеле десен, ина ден 0-0 шид. Тамом, ҳамара бикаш, киштиш. Дига голос полос қабул нест. ҳозир ман бачаҳако мегум ина бо. Ман мегум тон ки победител шид байни дута батлерои мо. А то што бисёро нависен ки 0 грамм бурид, десантура бурид, гапи шумо фақат мисли ихтонай бародаро. А то што меги ибрид вай брид ич неста. Биё нишон тем охи. Нишонте закрит киша. Ина 54 0 грамм. И да Сбербанка. И Тинькофф. Ай бахшиш бачаҳако. Тинькофф бахшиш зиёд 54 0 грамм да Тинькофф.
ато што хеле шумо мегин ки ибрид ҳазор амати калон мегин ин фикри шумоe и аз ҷада организатор чиста гуфтага ба сабаби ки мебара ба смс галасавани бародаро атак хела ҳунар карден хела гап хабар карден ҳаматон ҳазор амати калон аммо одамое ки қадр мекунанд лайк мемонанд одамое ки комментар менависанд подписатся мекунанд поделиться мекунанд қадр мекунен шумо дар раҳмати калон бачакон Так, 54 десантура дар Тинькоф. 54 десантура дар Тинькоф. 54 десантура. Чиз 0 грамм буд вай. 0. 54 0 грамм буд. 54 0 грамм. Десантура Тинькоф 23. Десантура дар Тинькоф ина бачакой. Десен дар Тинькоф 23. 54 0 грамм дар Тинькоф 23 десант. Я чиз анва нависохид я вақте хората. Ана ёфтам 54 0 грамм. 0 23 десантура. Де. Она кыз Сбербанк метни худли бахибин. Без Сбербанк я ба ма витнам. Очи биомерем 54 и десант буд 0 грамм. 54 0 грамм. 54 0 грамм. Мо медурем Сбербанк. Ина Сбербанк 0 грамм. 63. 117 и голоси 0 граммай. Голоси общи 0 граммай. Бачако одамое ки мухлисое ки кай 0 грамм дастгиришон карден ҳазор амати калон некем ки 0 грамм действительно биромад хича нишон дод. мо дамҷа гуфта будем ки пресс-конференсияда ки кадоме ки дастгирӣ мекунад кумидоша мо метавонем ки як батл дига монем некем ман медонам ба кадом сабаб дастгирӣ накарден хеле батла хеле грандиозния хеле качествара дастгирӣ накарден дига намедонам ки кира монам ки шумо конкретно дастгирӣ мекунед короче 0 грамм 117 общий шуд медуроем десант десантура 212 212 212 Плюс. ана пехай нишон тем ки да чиз да Тинькоф 23 буд правильно 20 ҷамъи 23 общий 235. бародаро нафарое ки шумо тамошо кардистен я бори дига ҳаматон да ҳазор раҳмати калон победители мо имрӯз муайян шид байни десантураву 0 грамм десант гирифт 235 десант гирифт 0 грамм 117 ҳаматон да ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон ҳаматон да ҳазор раҳмати калон барои лайк барои комментария барои ҳаматон бовар кунем бачаҳако як бори дига ман мегӯям ки ман дар интерес наем ман як чизае ки шитобе ки ҳамин шумо мара бовар кунед ягон даҷа гап хабар нест то шо даводавом мекунем паропар мекунем ҳама рӯи хотири шумоай аз шумо чӣ мерава комментария дастгирӣ либо голос барои кумирии худтона ки кумирии худтона як бори дига ҳамихе бо батл бибинед мир ва шумо дому ба қабул ваз в гостях ягон камбудӣ боша бачаҳако ай ҳаматон бахшиш let's go